гурӯҳе аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ бо ирсоли як муроҷиатнома аз Кумита оид ба корҳои дини Тоҷикистон хостанд рӯҳониён дар пешгирӣ аз муносибати бад бо ҳайвонот саҳми худро гузоранд. дар муроҷиатнома омадааст ки рӯҳониён дар мавъизаву суҳбатҳои худ дар масоҷид дар бораи муносибат бо ҷонварон аз ҷумла бо сагу гурбаҳои дайду суҳбатҳои тарбиявӣ гузаронанд. шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон дархости сокинонро дарёфт карда ва мавриди баррасӣ қарор додааст. нав ба мо ин чиз расид, пештар ҳам гуфтем дар ин бора доим насиҳатҳо мешуд, панд андаразҳо мешуд. Албатта баъди муроҷиати шаҳрвандон ин чиз бо авҷ мегирад, яъне таъкид мешавад ки ҳатман мардум нисбати ҳайвонҳо дилсӯзу бо раҳму бо шафқат бошанд. солҳои ахир мавридҳои шиканҷа шудани сагу гурбаҳо аз сӯи кӯдакону ҷавонон ба назар мерасад. ҳатто акси ҳайвоноти шиканҷашуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ меёбанд. рӯҳониён мегӯянд дини ислом бераҳмӣ нисбати ҳайвонотро маҳкум мекунад ва муносибат бо ҳайвонот на танҳо дар масҷид, хусусан дар хонавода ва мактаб низ дуруст фаҳмонида шавад. мо бибинем ки дар ҳадиси расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам дар саҳиҳи бухорӣ омадааст ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам вақте ки дар бораи марди қисса мекунад ки вориди чоҳ мешавад ва бо кафшҳои худ об мегирад ва сагеро ки ташна буд ӯро сероб мекунад, худованди маннон гуноҳони ӯро мебахшад ва сабаби ворид шудани ӯ ба ҷаннат мегардад. ва билъакс ҳам вақте ки зане ҳам як гурбаеро ҳабс мекунад ва ӯро ғизо намедиҳад ва раҳоам намекунад ки худ яъне ҳашароте истифода кунад, ба сабаби ин сарозери ҷаҳаннам мешавад. сокинон бар ин назаранд ки дигар кардани муносибати баъди бархе кӯдакону ҷавонон ҳатто калонсолон бо насиҳату маслиҳат чандон осон нест. қабл аз ҳама тарбияти раҳмдилӣ бо ҳайвонот аз хонавода оғоз мешавад. ҳамчунин бар илова барои ин бояд тадбирҳои ҷиддие амалӣ шавад ки дар кӯчаву хиёбонҳо ҳайвоноти бесоҳиб сайру гашт накунанд. пештар албатта як мақомоти махсус буд оид ба ҳайвоное ки кӯчагӣ буданд. шояд ки ҳамин ҳайвони кӯчагӣ беморӣ шавад, ягон чӣ шавад, метавонад ба фарзанд гузаронда. барои ҳамирам ба назар гиранд ки масалан пишаку саги мо дар вай нагарданд дар кӯча. хай худо ба шукр хеле камтар шудаасту, лекин ба ҳар ҳол ҳолам ҳаст. дар Душанбе кам дар дигар ҷоро ҳолам ҳаст. вақти шӯравида ваё мехапидан сагое мебурдан у медгародо мебурдан. ҳозир хеле нест. як мошин мегашт мехапид мебурд. ҳоло дар шаҳри Душанбе чанд паноҳгоҳи ҷонварон аз сӯи созмонҳои ҷамъиятӣ фаъол аст. аммо ҷонварони бесоҳиб низ дар кӯчаҳои пойтахт ва атрофи он кам намешавад ва теъдоде ҳам аз сӯи сокинон озору шиканҷа мешаванд. фаъолони ҷамъиятӣ нигаронанд ки ҳарчанд қонунгузории Тоҷикистон барои бадрафторӣ ва озори ҷонварон ҳудуди 600 сомонӣ ҷарима муқаррар кардааст, аммо дар асл ин банди қонун иҷро намешавад.